Оймаҳмадов Зуҳуршо ТЖ ва Оламафрӯз ТВ. Бародар, созен, тинҷен, ҳама каса хубен, зинда бошен, бародарҷонои азиз, ҳаматон дар раҳмат. Бародаро, кадоме билет гиранд, хоҳиши билет гирифтан доранд, марҳамат кунед, билетҳо ҳоли ҳаст, успеть кунед, билетҳоро харидор кунед. Бародарои азиз, кадоме панҷта мегирад, якта подарка, кадоме 10та мегирад, дута подарка, кадоме сета мегирад, 30та мегирад, чанд мешавад? Чандта мешавад? Чӣ намешавӣ пас? Салому алайкум, салому алайкум, хуш омадед. Акаҷон, як такун лайк абҷа. Бародаро, лайк абҷиқетон. Чӣ бинависем ҷа? Дӯстон, закрепить кунам. Диловар Ҳакимов, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, ва алайкум, Диловарҷон, сози, тинҷи, хуби, зиндагиҳо суда, саломатиҳо, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Хеле мешавад, зинда бошӣ мешавад. Хуш омадем, бачако, ҳама каса хуш омадем. Худо хоҳад, насиб шавад, эфирам қариб 180 дона билет мондаасан, успеть кунед, харидор кунед. Иншоалло, ки ана нами рӯзи одихитон да, худо хоҳад, насиб бошад, финалам мегзаронем, баъд тамошо кунем, ки чӣ хел ништяк баъд мегзарад, иншоалло, насиб бошад. Салом, кадом зарад биги, худо ку амира. Ҳозир ман, бародарои азиз, як чи менависим через компютер. Компютер ман боз гап чанд қашид гирён, куҷо даи? Дар хона, қишлоқ даям, биринчига, биринчига қар рақам антенни. Салом, салом, ба ҳозир амира, ман амира тез да бинависам. Салом, бародаро, билет ҳаст? Ҳаст. Номрои Сбербанк +79 77 599 40 26. Бародарҷонои меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон. Карта ба номи Ҷонибек Т мешавад. Ана, бародарҷони азиз, наҳози ма ира мегирем, закрепить мекунем, насиб ки, худо хоҳад, иншааллоҳ, ки ҳамаш хуб мешавад. Ана, бародари азиз, закрепить кардам, ба фикрам ку о як, д, се, як, д, се, оз меброям. Ана, буромад. Бародарҷони азиз, ҳама каса созем, тинҷа, зинда бошем. Бародари азиз, охири бигем, ки билетҳо монда, 180 дона билет мондаистанд, успеть кунанд, кадоме харидорӣ мекунанд. Ана номрои Сбербанк, Ватсап мон приязния, инами ана Оламафрӯз ТВ зардак ай ку да ами болои комментария, да описание, да ҳамун зардак, да номрои Сбербанк, Ватсап мон 79 77 599 40 26, да ҳамун 1000 сумакак мепартоем, бахтона месанҷен, ҳамун чеки мақсад пули роикаргитона мегирем, дар Ватсап роӣ мекунем, мо аиҷа шумо билетона менависем, роитон мекунем. 180 дона билет монда. Саёҳат Раҷабова, салом алайкум, апаҷон Саёҳат, салом алайкум, салом алайкум, зинда бошед, дар ҷое бошед, Худованд ёру мададгортон, ҳамеша нигаҳбони Парвардигор бошед. Бародарои азиз, ҳами як чизе гуфтанем, ки, бародарои азиз, билетҳо 180 дона мондаистанд, охири билетҳо монай. Кадоме панҷ дона мегира, якта подарка, 10та мегира, дута подарка, хулас, 15та гирифт, сета мешавад, 20та гирифт, чорта, хеле хеле рафтан мегира. Бародарҷонои азиз, ятай лайка биҷиқен, кадоме нав даромадан, хуш омаден, ятай лайка биҷиқен, ки мо бифаҳмем, ки ку ҳамин лайкҳои мо 10та, 15та мешида боша. Чанд қашид эфир набудем, бародарои азиз, бахшиш, ки узри зиёд, ки камтарак и байнда. Зинда бошен, лайк барои лайкатон. И байнда камтарак ҳам бигем, корои бо хеле давлатиам мекунем, бародарҷони азиз, барои ҳам ки наметонем, худмон тоқа мондем. Канали Тоҷикон ТВ мо. Салом, Фирӯз Шарипов, салом алайкум. Ва алайкум ассалом, акаҷон, хуш омади, акаи Фирӯзҷон, хуш омади, апаи Саёҳат Раҷабова. Саёҳат Раҷабова, ягон билети бепул нест, хешомон гуфта мешава, иншолло, насиб боша, иншолло, ки мешава. Билети бепула ина хеле мешава, апаи меҳрубон, билет бепула мегирӣ. Видеои охиронгимо нафарма, видеои кал какай, мисол да минута я минута мегири, дар историяи имотай, ватсаптай, вайбертай, телеграмтай чизе дошта бошӣ, поделиться мекунӣ. Ами поделиться кардагии шумо ай мо суроғ мекунам, мегам билет мегирам ман, ба ман мепурсимиш, мегӯм ки ай ҷо чӣ хел фаҳмидӣ? Баъд бига ки ҳаму ай апай мақсад инаҷа номутон Саёҳат ай. Бига ки ай апай Саёҳат гирифтам, мақсад дидамаш, мо шумо якта билети бепул менависем, метиҳем бародар, апай меҳрубон. Ана хеле зинда бошен, хуш омаден, кадоме нав дуромадан, зинда бошанд ҳамеша. Ана ҳамеша Худованд ёр мададгортон. Амира гуфтанем ки мегӯм бозира аниқ ман мардум ай поделить кардара ягонтан намегира. Хай, акн медонам чикор кунем, апаҷон. Мо ҳам ҳами доғем ки вақтҳо ки ҳами тез тамом шававу иждата ай фикра вақтҳо шидем ки иқа мардум билет гирифтан, 180 дона билет давом омадем, стоп мондем. Мегӯм ки тезтарак амира пони худ бифурӯшемш, насиб ки Худо хоҳад ҳамун рӯзу соат, мақсад ҳамун рӯзи соата Худо хоҳад насиб боша ки бозимона бигзаронемаш. Як гуфтам ку чанд қачид эфирда набудем, бародари азиз. Ин ҳами рӯзи якшанбе, рӯзи одихия, гуфтам ки ягон кас ҳаста ки моро гуфтаи чи ки пайгирӣ кунанд, мақсад бадиранд, тамошо кунанд. Намхеле, бародари азиз, аз шумо хоҳиш, аз шумо мегӯем ки дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад, бародари азиз. Ту ҳам дуромеси? Нам хеле дар бозии мо, бозии якумона, дар бозии мо 105 дона приз, общий призои мо 105 та, общий билетҳои мо 800 дона. Ай ҳами 800 дона общий билет 105 дона приз. Ай ҳами 105 дона приз сета шоҳҷоиза мошини хэтчбек, ҳар сеш хэтчбеки тонировка, яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, газ, бензин, хай хай, хулас ҳастияниш беҳадди бад хубай. Дар ҳамун видеои дигар видеом дар ҳастанд, бидуроем бо тамошо кунем. Шоҳҷоиза, главный призои мо сета мошин, мондагӣ дигар ҳамаш конверти пулӣ: 100 доллара, 10 000 рубле, 5000 рубле, 3000 рубле, 2000 рубле, 1500 рубле. 102 дона конвертҳои пулӣ, фақат пула. Количество билетҳои мо 800 дона. 800 дона бигӯем ки ҳичиам камак нест, не ки ҳамроҳам чӣ хеле якум бозимона сара рафтаиста. Ина қариб як моҳ зиёд шид ки мо ин бозимона старт дода будем. Хулас, нам хеле солагиян нашиниста мешава суста. Апай Саёҳат Раҷабова мардум ай падиша карда. Хай, муборак шава вазифаи нав. Раҳмат, апа, раҳмат, апаҷон. Э, қарз наметем билет я шоҳҷоиза бибарам гуфта? Метам, чиба наметам? Билет қарз метам, не ки қарз метам, не ки ба шарте ки пул шабтӣ, пул шабтем, қарз метем ятам. Ана, бародарои азиз, меҳрубон, тамошобинони азиз, инам хеле гапчапай. Хулас ки кадоме хоҳишмандам билет гирифтаниян, билетҳоро бигиред. На закрепить кардам номерои Сбербанк мона, карта ба номи Ҷонибек Тоирович мебурояд. Кадоме ай Тоҷикистон, ай Россия мегирад, картаи Сбербанк монай. Кадоме ай ягон билет бепул чӣ ба хел мешава, дӯстон? Ай ту надурама? Агар не, шотум тамом шид, тамом шуда шуд. Бародарои азизу меҳрубон, ки ягон кас нест ки бидрояд, моро пайгирӣ кунад, моро ҳамроҳӣ намояд, гуфтаям чиё. Вайсо, бия, дӯстон, ту биши, ту биши, нами чақчақ қати хешои мо нақл карда мегирам. Бародари азиз, камтара кор дорам. Дар ҷои ма инами дудараки мо мешава, мешинад, чақчақ мекунад. Ягон савол дошта бошад, ягон ҷош масалан маъқултон шида бошад, ягон гапҳо чӣ гапе мезанед, гуфтан мегиред, ҳамаша подробно мефаҳмадтон. Бародари азиз, охири бозӣ, охири билетҳомон мондаеста, 180 дона билет мондаестан. Кадоме билет гирифтаниян, номерои Сбербанк ватсапмон закрепить ай, марҳамат будем, за номеро чи билета харидор кунед. 180 дона билет мондаеста, 180 дона билет мондаеста. Бародаро, успеть кунед, ҳаракат кунед, билетҳоро харидор кунед. Билет, билет. Рӯзи якшанбе на рӯзи оддихӣ барои ҳамаи шумоён мегӯм, ки истироҳатҳои хуш хоҳонам, бародари азиз. Кадоме дар ҷое бошен, Худованд ёру мададгортон, кадоме гуфтае ки дар корен, барори кортон, кадоме дар чиян, мақсад ки дам гирифтесан, барори дамтона ки ҳаматон дам мегирен, хушрак асаботон ором кунем, бародари азиз. Намешавад хеле. Хеле нақшатари гап зада бес. Бародарои азиз меҳрубон, хеле гапчапа инай гап мезанам, ман якам тара кор дорам, бахшиш бародарои азиз. Нақл кардам ҳамон чи дар призои қатиш мошина нақл кардам ги. Нақл кардам ги рӯи экран. Ту меравай ёдам ги? Ёдам ги ҳамаша? Нақл кардам биги нанависам. Ҳамон призо чи нақл кардам ги? Короче, бародарони азиз, дар 800 билетмон 105 та призаи сета шоҳҷоиза Хачибек солҳои 96-98. Хачибек сасияниш аҷоибота яко. Нархи билет 1000 рубл, ба суми тоҷикӣ 158 сомон мешавад ако. На марҳамат, нависагем Сбербанк бо WhatsApp мо нависагем. Душанбе Сити ҳам аст, мо ҳам метавонем партоен ако. Кадоме ки ай Тоҷикистон мегирад, метавонанд ки ҳам Душанбе Ситида партоянд сум 158 сомон. Хулас, бародарони азиз, билет 180 та камтар мондесе. Ҳамро як ураш кунем, бифурӯшем, насиб боша финала ба қариб мезгаронем. Хуб нависен ако, ягон чиз нофаҳмо боша, марҳамат, бо мефаҳмонем то. Это чӣ мековӣ гуфта апаи Саёҳат Раҷабова. Ман додари ҳами Зуҳуршо, додари Зуҳуршоям апа. Ман гуфтаи чӣ ки я блогерчаям. И бозӣ бозии ноболиғон нест, Достонҷон. Ҳамин апаи Саёҳат Раҷабова коме аст ки ҳам хештабора чизе ҳаста. Ӯ як ҷо рафта гуфта ки дар ҷои ман бест. Апаи Саёҳат Раҷабова, шуморо нашинохтем рости гап. Шумо кием? Яхтона шинос мекардем. Достонҷон, хешомония билет через кун. Аввал худтона шинос кунед, киен шумо? Нашинохтум рости гап. Саёҳат Раҷабова. Тари хешам надорем рости гап. Аввал я билет ба номи навис, шинос мекунам хидмат. Номтон чия? Пурсидан айб нест рости гап. Саёҳат Раҷабова, хеле асан дора, хеш надорем. Дорӣ дорӣ? Билет дорем о апа. Билет 180 та мондагия хешомон. Лаба. Дар бозии мо 180 билет мондагия. Метавонем ки бихарем. Ҳолиам вақт ҳаст. Бародарои азизу меҳрубон, и апаи саёҳатона ки нависайда чи рост гап намима компютерхай камтара ки намиҷода кор доштем. Харз наметем билетияшро ҷоиза бибарам. Чӣ мекови гуфта? Бози бози болиға нест, Достонҷон гуфта. Достонҷон, хешонмон як билет через кун. Аввал ту як билет ба номам бинавис, шинос мекунам гуфта. Мехидмат гуфта. Дори дори хушрӯӣ ягон кас ҳаст беғарзи ман ҳеҷ кас нест ку савдотон сус дударам. Савдо сус мега. Савдомон сус тарас гап рост мега ҳамон касе ҳаста. Зинда бошем бародарои азизу меҳрубон, ятай лайк бижихен. Ана ҳозир ман одамое ки билет гирифтагиянд, ман рӯйхатшона агар ҳамин як касам тамошо дошта бошам, ман нишон метавонам. Ҳозир бародарои азиз бо экран хел сурат мегирем, мақсад ки вай мекунем. Бародарои азиз, бародарои азизу меҳрубон, бародарҷоно, охи тамом нест, охи чи мадем нест, сивяз нест, чи да вай файда. Ҳозир мо билетҳоро вай кунам, гуфтаи Аловиддин ки вай мекунем, баъд вай мешавад. Бародарҷони азиз, хайр гапи гуфтагиро гуфтем. Ҳоли хайр агар не ҳамин достон додарак мон ҳаминҷа места рӯи экранда ки агар як 10-15 кас шидем, баъд ман хишро як миён пони худ ҳамаша падроб намефаҳмонамтон. Барои ҳамин мегӯям ки бародарҷонои меҳрубон, зиқ нашаветон, и ҳамаш мегзарад. Бародари як қисм шуда инҷа нависагиам. Агар дидав чӣ карда битонед, инам хел рафтан мегира, рафтан мегира, рафтан мегира, рафтан мегира. Инам хел рафтан мегира, баъд охирда гаштан мегира бо. Кадом шай ӯ телефон номероша навистаги будем ҳамашона. Ами бекор хидам хита то шав биши ичка намия иҷа. Ами гуфтай бекорам хидам. Хидам хита то шав биши ичка намиёя ичка. Ичка дига боша дига. Э меша то шава инами дар кор шуда па апаен акаен додарен бародарен хоҳарен то шава инами то шома инами то шава ман ами эфир мекунам. Ирӯз кулчач мекунам, достон гап мезанам, ма гап мезанам, достон гап мезанам, ма гап мезанам. Ҳар думон ин хеле ана вай гап задан мегирем мардум. Барои ин мегӯем ки бародарҷонои азизу меҳрубон, ҳай дастгирӣ кунед, дастгириро фаромӯш накунед, мақсад поделиться кунед, история кунед, ами канали мо ҳам камтар як пеш барава, бо ифтихори ҳамаи мову шумо мешавад гуфтаи чи. Шумо ҳам соҳиби як чиним чӣ мешен, мо ҳам гуфтаи чи ки мебара чи намебинаргад киса. Бародарои азиз, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед, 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 накунед. Меҳровар ку гап намезана, гуфта Меҳровар. Меҳровар ку мега? Меҳровар ҳаминҷа дар даст ҳар каса ина. Меҳровар нишон метим ина. Даст ҳар каса Меҳровар ина. Касе ҳаста ки шинохтаи сайта. Бубро иҷа ки шинохтаи сайта. Авлоди Меҳровара чи? Ин достонам яке бона мекунад инҷа дарс ҳар мекунад, мега дурӯға мега инҷа мешинам. Яке ёнбош мекунад телефон дар даста, яке холам боша. Мешинад дарс мекунад дурӯға. Ина нишонатон додум бародарои азизу меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон. Ям авлоди Меҳровара. Хешои Меҳровара мегӯ. Хай майл хешои Меҳровар бошам, майл фарқш чи? Салом, саломуш бигуфта. Меҳровар та салом фириста. Саломат. Ана. Ана дидӣ? Инам меган саломат боша. Касе ҳаст мега саломат бошанд мега. Ами рост мегуфта боша мегӯй. Мега саломат боша. Ку аз ягон чи гап зане? Ку ягон чи гап занетон? Достон касе ҳаста ки тура шинохта уже. Ҳа, бача, мара ҳама мешиносанд. Тура ҳама мешиносанд, хиён? Ман звездаям. Ту звезда ютуби? Ту ҳам блогери чи? Эй, Аллоҳ. Ман бахтирам янгаи Ҷорумнисо. Янгаи Ҷорумнисо кия? Ҷорумнисо хоҳари Канишбӣ. Бародарои азизу меҳрубон, дар бозии мо сета шоҳҷоиза, мошини девона ва як гала конверти пулӣ. Шумо ҳар сет звездаин гуфтаед. Ана мега ки шумо ҳар сетон мега звездаин. Қати худа чорта мешем гу? Кадоме ҳастай? Тура мега ки звездай мега, рост аст дӯстон? Э, ту бародари звездаи. Хешон ошаб гу дар ҳаққи мо як миллиард 2000 мегабайт, 3000 мегабайт роӣ ки бугу. Интернет бучи бугу. Интернет бучи? Интернет бучи. Ай бечора камбағале. Меган нек наконец-то заминести шидестем. Заминити шидестем меган. Икон боша ами сабри меиним дане ки ам тарафои норакай чи? Худо худашак. Самом деле, як сак хулам. Баъд чикор када? Короче, бинависетон. Қай шумоён гап занем охи? Ала. Шумо чӣ хеле одам. Гап занетон ягон чӣ? Чӣ гап занем? Чӣ гап занем? Чӣ гап занем? Немҷай бекора нем чикор кунем? Немҷай шоштем, нем тари задаву кофтаву чинда. Дӯстон, кадомша дали мекунӣ? Ина ёфтумш. Далиша ёфтум ҳарчи. Ина хеле гап хабаре дига, бародари азиз, ки ягон одами нав, мақсад ки ягон кас нест, ки хабар мо мегирад. Ҳам билетхар неста, охиран гапҳои саёҳат. Худои ҷон. Эй фари, эй чишмота мезанам, ки бикушамаш. Оҳ, қаторика. Шани бадай. Ӯ микрофон қад гап зад? Микрофон нагирифтам ка? Микрофон нагирифтам, ки зур мешуда, инҷа мезади гап зада нест. Зӯр мешуд? Зӯр мешид ма? Тайлоқ мешид. Беодоб буданик бачаам. Гуфта ки рӯз ба хайр зоршо ки фалон фалон рӯз гуфта шоту буд мешава, гуфтам хай гап нест. Шотумо чӣ гул мехоҳад? Чӣ дер Мошина каса чӣ? Зинда бошен, бародаро, зинда бошен, зинда бошен, зинда бошен, боя бор дига зинда бошен. Бародарои азиз, 180 дона билет монеса, нархи билет 1000 рубле, кадоми 5 та мегира 1 дона подарка, кадоми 10 та мегира 1 дона подарка. Барои бародарои азиз, бахтона бисанҷен, 180 дона билет монеса, шоҳҷоиза главный сета Опели Хачбек. Сета Опели Хачбек, кадоми нав омадан я тайла кабажи хем, бародарои азиз, ки Мо ҳам хурсанд шем ки мақсад ки ягон кас моро дар ин мақсад одамое ки ҳастанд ки дастгиримон мекунанд гуфта. Дига мо ҳам хурсанд шем бародари азиз. Нархи билет 1000 рубля, кадоме 5 та мегирад, як дона подарка. 105 та приз дорем. Ами 105 приз сета шоҳҷоиза, главный призои мо Опел тамғаи Хачбек. Хачбекҳои мо бародари азиз солош нав 98, 97, 96 сол кондиционер дорад, дуташ, якташ 96 сол надора. Тонировка дора, яксола ҳуҷҷат, яксола газ, бензин, исусу ҳамаш қоидавия бародари азиз. Кадоме мегирад бахтона бисанҷед, мақсад 1000 рубл че ами гуфтае ки ами як мелиса я чӣ меқабад ам Россия се равно мегирад. Айда ами бахтона бисанҷед, мақсад ки яке худо насиб боша ки мешавад ки шоҳҷоизаро мезанед, баъд мегӯем ки дода раҳмат ки ина худат гуфта будем, мо ина билет гирифтем, задемаш ина хелшид хелшид гуфта баъд вай мекунем. Бародари азиз ки дастгириро фаромӯш накунед. Ҳам дастгирӣ мешавад, ҳам мақсад чӣ хеле ҳам дастгирӣ мешавад, ҳам худат дар насиб боша ягон чи бурдборӣ мешавад, ягон чи шоҳҷоиза иҷа як гала як конвертҳои пулӣ дорем, мегирӣ, мезанӣ, мерай. Бахта месанҷӣ бародари азиз ки бахтутонро бисанҷед. Якум бозимона мақсад ки тезтарак ҳамин бозимона бигзаронемаш, баъд ки худо хоҳад иншолло бо хуб мешавад ояндада. Мошинои нав нав мондании мо ки мо ҳамина шумо ҳаракат кунем. Бародарои азиз, 800 дона количество билет дорем, 800 дона. Нархи билет 1000 рубля. Кадоме 5 та мегирад, як дона подарка. Ман дуртарак мон телефона. Кадоме 5 та мегирад, якта подарка. Бародарои азиз, бахтона бисанҷед, дастгириро фаромӯш накунед. Ана ҳамеша дар хизмати гуфтаиш ки халқ бошем, бародарои азизу меҳрубон. Кадоме поделиться карданиян, поделиться мекунанд, мақсад поделиться кунед, му история кунед бародарода, ҳам дастгирӣ мешавад, худо ки насиб бошад ки ягон бо билети бепул мегирем. Дастгириро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед бародари азиз. Ягон хел парвоша накунед бародари азизу меҳрубон. Меҳратон дар дилу ҷон. Бародарҷоно, нархи билет 1000 рубля, кадоме хоҳишманданд иштирок кунанд дар бозии мо, насиб бошад ки мумкин ки ягон моҳ накаша, мумкин 10-15 рӯз накаша, мумкин ҳамин ҳафтода бозиро насиб бошад ки бигзаронемаш. Барои мегӯям ки дастгириро фақат фаромӯш накунем бародарои азиз. Бародарҷонои азизу меҳрубон, дастгириро фаромӯш накунед. Ими кадоме билет гирифтагӣ дар ҳаминҷа вай калагиемшон насиб бошад ки иншоалло Салом, сози бача. Раҳмат ака, шумо соз тинҷе хубед ака? Коротон соз акаҷон. Тай лайк ҳабиҷ хем бародари азиз, як дастгирича кунед. Ҳамин бозимона насиб бошад ки соғ саломат бигзаронем бародари азиз. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш. Зиёд дорем нами бардор тела. Акай ТВ клуб, салом алейкум акаҷон, хуш омадед. Ака созен тинҷа акаҷон, акаҷони мо. Ҳамин рост дига дина то соатҳои 8-9 шаб дар идора будам ака, вақт кор будам. Ин ҳамин рӯз бекорам, ин бигем ки ҳамин рӯзам бекорам нашдадим, ина ҳозирак ба худо ака ҳамин сини бозор омадам, ин ҳамин хона давози гуфтам ки яй қайқам боша эфир кунем ки дига чӣ нашд ака. Роз дига бака дига ҳамин айни ҳамин кор бора ба худо ака успед накесам ака, худам тоқам одам ба худо ака, намедонам чӣ хеле кунам. Ака бахшиш ака, ба худ телефонам нигоҳ накестам чанд қаши. Салом алейкум бародар, салом алейкум. Бародари азиз, 180 дона билет, 180 дона билет монде 800 дона коллекция билет, нархи билет 1000 рублей. Кадоме 5 дона мегирад, як дона подарка. Бародари азиз, бахтона бисанҷед, дастгирӣ фаромӯш накунед, мақсад билет харидорӣ кунед. Кадоме мақсад 5 дона мегирад, якта подарка. Гап нест, барои лайкотон зинда бошем бародаро. Яктай лайка биҷиқем ки ягон одами набоша, яктай лайка биҷиқем бародари азиз, ягон чи бинависен, мо саволои шуморо ҷавоб диҳем. Охиран бекорем, ягон чи бинависен, ягон исус оиди конкурс, оиди ягон гап шапи дигаи мақсад ки бинависен, мо саволои шуморо ҷавоб метаҳем бародари азиз. Ҳамин рӯи экрана фақат, ҳамин экрана фақат нигоҳ кардам, местем ки ягон кас менависа, мегӯем ки ҳеҷ кас наменависа. Ягон чи бинависем ку бародари азиз, хатом боша, немтари аралаш набоша, бинависен, ман тез тез ҳамин саволои шумо ҷавоб додан мегирам бародари азиз. Дастгириро фаромӯш накунед охир. Бародарои азиз, нархи билет 1000 рублей, кадоме 5 та мегирад, дона подаркай. Кадоме 10 та мегирад, 2 та подаркай. Кадоме 20 та мегирад, 4 та подаркай. Бародарои азиз, бахтона бисанҷед, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед бародарои азиз. 180 дона билет мондааст. Бародаро, успед кунед, 180 дона билет мондааст. 180 дона дига сар сагмон намекунӣ чӣ? Э, ака чӣ бас роҳ хона мекунам ака? Мекунаму иншолло охир ака иҷа бахто. Ин ҳами рӯзам бекорум, пагаам бекорум, бо пагаи дига кор ака. Намедонам, ҳол якта дига мегӯм ки чӣ хеле кунам, ягон кас дига боша ки гап занам, хеле фақат эфир куна ки 180 дона билет омадам, ҳисоб шуда мондам ака ба худо. 180 дона билет дам. Ин ҳами қашан мерафт ака, ҳами ма ҳама ҳами барабан парабан тайёр ба худ заказ кардам пешакӣ. Бекор шудӣ, занг бизан. Кай занг бизанам? Дар куҷои нози ака? Шумо дар куҷои ноли? Бекор шудӣ, занг бизан. Майли ака, занг мезанад ки шумо дар куҷоед, мегӯм акаҷон. Бародарои азиз, кадоме наомаданд, баъди ҳами мақсад ки ман эфира мекушам, баъди ҳами киштани ман мебинанд. Бозии мо рафтаи сай, насиб бошад ҳами ҳафтаҳо финал мешавад, худо хоҳад ака, насиб ки аввалаш худо насиб бошад, билетаро тамом ки кардем. 180 дона билет дорем, 180 дона билет мондагӣ дорем, да успед ки кардем мегирем, худо хоҳад насиб бошад. Общий количество билетҳои мо 800 дона буд. Ана нархи билет 1000 рубле аст. 105 дона приз дорем, бародари азиз. 105 дона приз. Ана ами 105 дона приз сета шоҳҷоиза мошини хачбеки, ана Опели хачбеки девона сасияниш беҳад бад фасони бадан. Дигар 102 дона дигар 102 дона дигар конвертҳои пулӣ дорем. 100 доллар, 10000 рубле, 5000 рубле, 3000 рубле, 10000 рубле, 1500 рубле. Кадоме мақсад хоҳишманданд иштирок карданиян мақсад ва билет гирифтаниян, номрои Сбербанк WhatsApp-мон дар ҳамин поёни ҳамин описанида баромадагия поёни ҳамин видеода ҳастанд. Ҳамин закрепитам кардагим дар ҳамин ҷа. Кадоме мақсад мегиранд, номрои расист ки дар 1000 сум мепартоянд, чекша сохранӣ мекунанд дар WhatsApp, бо ҳамин номро дар WhatsApp ҳаст. WhatsApp дар роиш мекунанд, мо айҷа шуморо билетона менависем, роитон мекунем. Бародари азиз, кадоме билет гиранд, насиб боша иштирок кунед. Бозӣ дах ки 180 дона билет мондесем. Ака додара дастгирӣ кунед, иншалло бозии навбатӣ пирӯзаи хуб мемонад. Чорта Кия. Ин акай ТВ Клуб мега ки ай акамонай бародармонай мега, акай ТВ Клуб мега ки акай дода ака меган додара дастгирӣ кунед, иншалло ки бозии навбатӣ призои хуб мемонанд. Чорта Кия К5. Чия чорта Кия Кия 5 гуфта. Кия 5. Насиб худо хоҳад ҳам хеле карданем, худо насиб боша. Агар худо хоҳад ҳамин бозиро тезтара ки гузарондем, бозии дигар дар худо хоҳад насиб бошад тамошо кунем ки даҳшат ҳамин бомба фақат мошинои замонавӣ, мошинои ништияк ништияк монданем ки худо хоҳад насиб бошад хитон мекӯвен, билет мегирем ки мегӯем ки хитон худмон мея бахтмона бисанҷем гуфта хитон мекӯвен меёбем. Иншоалло ки насиб бошад ки мошинои замонавӣ навбаромад монданем худо хоҳад. Насиб ки аввалаш худоай ҳамаш ба чизи худоай худоай насиб бошад аки ҳамин бозимона худо хоҳад насиб бошад тезтара ки бигзаронем, гузаронемаш ба насиб бошад бозии дигӣ мондад мошинои замонавӣ, мошинои нав баромад монданем чорта насиб бошад. Фақат ба дастгирии шумо мешавад, бародари азиз, дастгирӣ кунем, фақат ҳамин дастгирии шумо қайм мешавад. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад, ҳам пешравии шумо мешавад. И бозӣ монда Наврӯз Қурбонов. Салом алейкум тағои созӣ. Ва алейкум Наврӯзон, чӣ хеле созӣ? Коро хубанд, саломатӣ созанд, тинҷӣ. Бачакон ма созанд, тинҷанд. Зинда бошен, зинда бошен, хуш омаден. Я тай лайка бижихен, кадоми нав омадан, як бор лайка бижихен ки ҳамин ҳақалан ҳамин лайкҳои мо 10 та шавад. Савоби сад. Зинда бошен бародарҷонои азиз. 180 дона билет донеса, кадоми подлиса каданен, подлиса кунен. Мақсад ай подлиса шумо омада камтара кам камтара кам боша эффект бита, мақсад як дона, ду дона то 5 дона фурӯхта тонистон, мақсад билетомона. Ҳама одами подлиса кардаги як дона билет подаркаш мекунем, бародари азиз. Як та лайк аҷиқид, гап нест. Наврӯзҷон зинда бошӣ, обод бошӣ. Фақат кадоме хоҳишманданд мақсад билет гирифтанен, раҳмат, ҳама соз. Зинда бошӣ Наврӯзҷон. Кор набуди, бекорӣ рӯз чӣ хеле? Саломатиё дигар тандурустӣ соза. Бародарои азиз, мегӯем ки насиб ки ҳамин ҳафтаҳо мумкин ки бозимон аз старси ҳамин финали ҳамин бозимон насиб бошад ки аниқ кунем, бигзаронемаш. Лайка ба шата зада гуфта. Гап не, зинда бошӣ Наврӯзҷони ҷияни ҷон. Зинда бошӣ. Ҳамин шумо падешка накунед, охи дигар моро ки падешка мекунанд? Ҳамин шумо, ҳамин я шумо мешем, бо як кас дига мешавам, як та, ду та, 10 та лайк мешавад. Чӣ гуфт авлодомон бисёр айне ки лайкҳоро намеҷиқанд, медроянд, як хелош мумкин намедроянд, чиқанд мекунанд, бекорем гуфта. Гап не, зинда ём бошӣ, рӯз якшанбе як выходной аем шумо да. Бародарои азиз, 180 дона билет монданисан, нархи билет 1000 рубле, кадоми 5 та мегира, як дона подарка, 10 та гирифт, 2 дона подарка, 20 та гирифт, 4 та подарка. Як тай дигар лайк шид, зинда бошем бародаро. Ба хуб беҳад хурсанд шудастам ки ҳамин мешидаем видеои мо ҳам ҳамин байни бигем ки як 45 45 40 50 минута як 7 8 та лайк мешида. Хурсанд шудастам бародарои азиз, зинда бошед ҳаматон. Кадоме билет гиранд, билет ҳам нагирен, просто ҳам хел дастгирӣ кунен. Бидорен ҳамин просто ку ҳам лайкҳоро бижихен, ягон чи чахчах кунен мешавад. Ман ҳамин қашдам хурсандам. Ҳамин бидорам ки як ҳастим каса бибинем охида ҳаминҷа. Бародарои азиз, 800 дона количество билет дорем, доштем, ози тамом шудааст. 800 дона билет, нархи билет 1000 рубле, кадоми 5 та мегирад. Фадакара Фирдавс ҷон, салом алейкум. Салом, салом Фирдавс. Ва алейкум акай Фирдавс. Салом гуфтед. Акай Фирдавс ба фикрам хеле салом додисӣ. Ва алейкум акай Фирдавс ҷон, хуш омадед акаҷон. Кам-кам шӯхӣ мекунем. Зинда бошем бародаро. Ана хуш омадем ки ҷои да бошед, Худованд нигаҳбонтон. Хуш омадем бародаро. Я тай лайка бижиқен. 800 дона билет доштем, 800 дона билет, нархи билет ана нархи билет 1000 рубле, кадоми 5 та мегирад, 1 та падарка, 10 та гирифт, 2 та падарка, 20 та гирифт, 4 та падарка. Бародари азиз, бахтона бисанҷед. 3 та Opel шоҳҷоиза мондагиам. Кадоми нав дуромада я тай лайка бижиқен бародаро, ба дастгирӣ кунен, камтара кам бошад, як камтар дастгирӣ кунен ки ҳамин лайкҳои мо 10 та шава қалан. Савоби сарам лайкҳои мо 10 та шава. Количество билет 800 дона, нархи билет, количество билет 800 дона, общий призои мо 105 дона приз. Ами 105 дона приз, 3 та шоҳҷоиза, главный призои мо 3 та шоҳҷоиза, мошини тамғаи Opel Hatchback. Ана 102 дона дигар конвертҳои пулӣ аст. 100 доллара, 10000 рубле, 5000 рубле, 3000 рубле, 10000 рубле ва 1500 рубле аст. Бародаро, бахтона бисанҷен, шанс дорем, мақсад 180 дона билет мондаистанд. Ҳамин 180 дона да омадем, рости гап дигар остай баъд рафтаистанд, нарафтаистанд, бигем ки умуман бигем нарафтаистанд. Я рӯзашда якта, нимта, дута ҳам хеле меравад, тамом. Ана бахтона бисанҷен, ҳам дастгирӣ мешавад, ҳам худат насиб бошад ки бахтат баландӣ кард, шоҳҷоизаро мезанӣ, мегирӣ, ҳам мекунӣ, меравӣ бародар. Агар ки кадоме мақсад ки бигӯяд ки шоҳҷоизаро мезанам, бигӯяд ки мара бар хонамон дафта мехилмон, мебаремаш, месупорем мошинора, бо мегардем, меем бародарои азиз. Кадоме мегӯяд ки не, ман худ миём, марҳамат кунед, мо ҳамин шаҳри Бохтар даем, биен. Ана биен, шаҳри Бохтар даем, биен, мошина қабул мекунем, баъди насиб бошад финал мегирем, меравем бародарои азиз. Бо форат номрош хай метем, на форатон транзитш мекунем, пони айчот синван мекунем, мегирем, метем тон. Бародаро, кадоми наомадан, хуш омадем бародарҷоно. Ҳаматонда истироҳатҳои хуш хоҳонум бародаро. Як тай лайка бижиқен, фақат лайка бижиқен, дастгирӣ кунем бародарои азиз. Зинда бошен ҳаматон. Зинда бошен бародарои азиз, меҳрубон, зинда бошен. Ҳамин меғалта чӣ? Бародарои азиз, 180 дона билет мондаист. Я дастгирӣ кунем, успед кунем, ҳамин боз финал чира билетҳоро тамом кунем. Кадоме нав даромадан, як бори лайка бижиқем бародарҷоно. Савоби сар як лайка бижиқем. Тағои ғамат набошад, тамоми ҷо подписа кардам сағира. Мехам ба ҳозир. Зинда бош, зинда ки хеле аз дур омадан. Гап не, Наврӯзҷон, зинда бошӣ. Ин ҳам хеле танин тантар бошад, бе ман ҳамин хитар калиш битам. Я тамежиқам, ина шид. Шид, ба фикрам шид. Он чи бинавис ки хеле савзак мешавад айтам. Зинда бошӣ Наврӯзҷон, зинда бошӣ, ҳамин ҷияни ҳақиқи худати фақат. Бародарои азиз, 800 дона билет дорем, нархи билет 1000 рубле, кадоме 5 та мегирад, 1 дона падаркай, кадоме 10 та мегирад, 2 дона падаркай, кадоме 20 та мегирад, 4 дона падаркай. Шанс дорем бародарои азиз, 180 дона билет мондаист. Насиб бошад ки охири гуфтем ки охири ҳафта, ними ҳафта ки бозӣ мешавад, нашид успед накардем, билетҳоро фурӯхтан тамом накардем. Худо хоҳад ки ҳафтаи дигара бо акина ваъдатон додаистам, намедонам бо агар барованд насиб бошад ба шарте ки бозира худо хоҳад мегзаронемаш. Ҳамин ки нараванд, охир намедонам бародар, то 0-0 накунам, то буфурӯшумаш тамом накунам, наметавонам дигар фурӯхта, ҳеҷ када финала монда. Сета мошини Хачибеки девонаест ки бифора пулша бигӣ, нафорид мошина хича бигӣ. Мошин нафорад, мошин бифорад, мошина бигӣ, пулш бифорад, пулша. Пулш 25 000 пулш дода мешавад. Ҳамин се мошинда 25 000. Се мошинда 25 000 бо 300 000 дигада, 300 000 дигада конверти пулӣ дорем, бародари азиз. 800 дона количество билетомонай. Кадоме хоҳишманда номерои Сбербанк, WhatsApp номерои российский ай, инами +79 77 599 40 26 да. Сбербанк да под номер мепартонен чек пултона, айҷа скриншот мекунен, скриншот мекунен, скрин мекунен, мегирен дар WhatsApp роиш мекунен. Мо айҷа билетона менависем, роитон мекунем. Бародари азиз, як ӯ қай дигар билетомонам намонда, я 800 мегӯем ки 180 дона билет мондаиста. Бахтона бисанҷем просто. Просто бахтона бисанҷем, бародари азиз. Достон ма? Биё. Эй, ма? Бародар, ма кам тарак инамҷа ҳами кор бор, инами конкурс қатием, инамҷа рӯйхат, пӯйхат тайёр кардам, коғаз коғаз ҷамъ кардам. Ана инами додаракмон достон қати шумо гап задан местан, ими чӣ саволе доред? Ҳамин достонда савол додан мегирем. Ҳами пони худ аял аз ҳар тараф гап додан мегирем. Аз рӯ шумо. Чӣ саволе мақсад дошта бошед, ин додаракро ҷавоб савол додан мегирем. Салом алейкум, ако. Ҳам чӣ хеле ки акаон гуфтак, 105 приза, 180-таш мондагӣ, ако. Ина бо худтон гап занем, бародарон азиз. А 105-та приз, сета шоҳҷоиза Хачибека, чӣ хеле акамон гуфтак, баъд мондагиёш конвертҳои пули, ако. Як ураш кунем, хеш таврода поделиться кунем, ҳамеам бихарам, мобайни як ҳафтада бутш мекунем, насиб боша, финал мезгарнем, бародарон. Финал ҳами шаҳри Бохтарда мешава. Хоҳишмандо биян ҳамҷода, биян тамошо кунем бо. Я ҳаракат кунем, подписчикои муҳтарам. Ина се кас кунем, хуш омаден, ако. Я тай лайка биҷиқен. Бо оиди конкурс бо ягон чи маълумот додан мегирам. Ко ягон чи гап занен, ако, оиди конкурс ягон нофаҳмоӣ боша, марҳамат гап занен, ако, ҳамаша муфассалтар кардан мегумтон. Дар комментария. Бародарои азиз, 180-та билет мондагӣ, бо даже камтара. Ам чӣ хеле ки гуфтан, аму шахсе ки поделиться мекуна ҳамин чизи мора. Чанд билет мон, братишка? Салом алейкум, акай Наврӯз Қурбонов. А 180-та камтар мондагӣ, акаҷон. А 180-та камтар мондагӣ, ҳамуро я ураш мекунем, мефурӯшем. Баъд тамом, ака, финал сар мешава. Баъд шахсое ки поделиться мекунан, ако, масалан, ами ягон видеои ами акаи зуршоя мегиранд, бо ягон имо шуда, ватсап шуда ё инстаграмда ягон каса история мекунанд, бо поделиться мекунанд. А ҳамо одамои поделиться кардагиш ягонташ бихаранд, ҳамо одаме ки поделиться кард, ҳамуда як билет подарка метем, як билет подарка, ако. Хелишам мешава. Хелида боша, ина панҷта коме бигира, якта подарка. Чор кас ина тамошо кардиса, бо се кас шид, ако, хуш омаден. Яктай лайка буҷиқен, ако, лайка ба белай ба шатай. Любой чи ҳам пеш омад бизанен ака. Ҳами экран телефон нашикаст чи. Фаррух Ҷалилов, Бостон чӣ хеле? Рост гап ака, бахшиш, ма Бостон нестай, достонаю. Шукрсоз ака, раҳмат. Аҳволотон чӣ хеле хитона? На бо ду кас дидем ака, оиди конкурс ягон чи гап занед. Марҳамат. Билетҳо 180та гуфтаистем, бо гаштаву баргаштаву такрор карда гуфтаистем, 180та мондагиай. Касе ки 5та гирифт, якта подарка, 10та гирифт, дута подарка. Аввал ҳамин 10та буд, кадоме ки 10та мегирифт, ҳамуда якта подарка медодем, бо хоҳиши ҳам мухлисо, бо хоҳиши одамое ки бозӣ мекунанд, гуфтем ки бе 5та бигиранд, якта подарка ина. Хеле аксияш кардем ба дили худ. Ку марҳамат ако, ягон чи гап занед оиди конкурс. Агар хардак бошен, марҳамат гап занед. Чӣ хеле ки гуфтем ака, коме ки поделиться мекунам, якта подарка дода мешава ҳамон одам дад. Хай гуфта намешава, яке мебара ҳамон одам. А якта бисёр ки ҳам тамошо кардиста бошен, ҳам хел бозиҳои финал розыгрышора, одамо бисёртараш а як билет шоҳҷоиза мегиранд. Хай гуфта намешава, яке хитонам а як билет шоҳҷоиза мегирем. Ина 8 лайк ҳам мондан, раҳмати калон ако. Акай Наврӯз Қурбонов, ина парчами Тоҷикистон ба пеш, ту тағоии ман, э раҳмати калон ака. Гап нест, мо бо шумо зиндаем. Бо дастгирии шумо ҳама кор мешавад. Як дастгирии дига шава, бо 180 та дигар рамзгар нем, мо байни ҳамин мумкин ӯ қай зиёдам намекаша, максимально мекаша, як ҳафта мекаша. Аммо бо агар хоҳишманд бисёр шава, билета мехаридагиш бисёр шава, як ҳафта камтара мумкин бизгарнем, буд кунем. Ҳамун нависагӣ полни тайёра, бо даже ози на акам рафта чӣ тайёр кардиса, рӯйхати бозингарро нависеса алав. Хулас, иншолло ҳамин қарибида бозиро мезгаронем. Насиб. Якум бозимона яке як дастгирӣ шава ай ҷониби шумо, бо мода хеле зур мешава навгонӣ. Насиб бошад дар дуюм бозӣ бо мошинои нормални нормални, бо мошинтар мемонем ки одами дидагӣ хай мақсад га ки бозӣ дурӯғ нест. И просто якум бозия камтар ҳамин хел дер мекаша. Аз ҳамин сабаб дертар кашид, агар не ӯ резка буд мешид. Мумкин дар дуюм бозӣ мо мошинои нағз мемонем, Кия чӣ хел гуфтанд, Кия 5 мемонанд, бо одам мошин дигар замонавитар аст, ҳамагӣ 3 мошин ба фикрам аст ё 4 мошин аст. Билетҳо ҳам ба шумораи ҳамин ба фикрам, бо ҳатто ҳамун призора бо бисёртар карда мемонем. Хулас, одами ба тақдир, ба насиб соҳиби ҳамун чиз мешавад. Мумкин худат бошад ака, гуфта намешавад, мумкин худат бошад. Як кас, як кас ҳам не, 0 кас тамошо кардиста. Короче, братано, намехе кор бора. Як кас омад, хуш омаден ако. Ами я лайка биҷиқ ака, я 8та 9та шава. Агар одами ози дуромада бошӣ, агар одами ҳам пешина бошӣ, агар лайка монда бошӣ, хай бо хуш омадӣ ака. Одами даромадагӣ лутфан хоҳиш мекунем, ки як агар одами нав боша, як лайк мона. Дареғ надора як лайка, як лайк чия? Одамо як чизи главный, чизи асосишона, ягон чизи ба қадру қиматдоршона як каса ҳадя мекунанд, як лайк чия ка? Гуфтай мардак. Билетам қариб буд шидеста, охи ҳеҷ канаста. Ака ку як кас тамошо кеса, ку ягон чи гап зака. Ягон шиносоӣ ки салом алейк. Агар ҳамин 10та лайк шава, як чисон мегум ака ё афандӣ. Хулас эфира шаховартар мезгамнем. Ина ай рақами 1 то рақами ростига то рақами чанд бибин. Ку тағоим ҷиям. Тағои доз меака. Акай Наврӯз Қурбонов оз тағои дият коғазҳоро туғри кардани рафт. Оз меояд баъди 5 минут. Бо адена ӯ худаш гап мезанад. Ай рақами 1 то рақами 400 билет ҳаст. Вай 500 сар шида то 750. Вай 780 сар шида то 800. Короче 180 тайрон намонда. Ту бачае ки нашинохтум-та. Рости гап ман додари зуршон ҳастам, ман як шинос шума кард, ҳам ҷои худаш гап задастам. Ҳамин қадр шиносоӣ дорем байни. Ҳам видеои моро ягон каса поделиться кунем бод исусу ҳамин эфир мо камтар ҷон бигирад, 10 кас, 15 кас ран дигарро тамошо кунанд. Агар мо ҳам бозиҳои шавқовар мезгардонем оиди ҳамин конкурс, ягон савол ё чистон афандӣ ягон чиз боша, агар бо мегем чистон лишне агар боша ком меёфт, бо ягон билет падарка дода мешавад, ягон сум падарка метем ша, ба шарт ки ҳамин эфирмон зиёда аз ҳамин я 10 кас эфирро тамошо кунанд, ин бозиро бизгаронем шавқовартар мешавад байни 10 каса. Калёз як каса ҷо намегира эфир. Акай Наврӯз Қурбонов, шумо билет харидагин? Ё ҳоли дар Рашото ҳастай, ё дар бозии дига мехарем. Оптимара следующий бозида мемонем. Главный да Асакук. О, гап нест ака. Ҳамин чизе ки шумо бигӯен, гаптон қабул. Шахсое ҳастанд, ки якум бор бозӣ кардаистиянд. Дар якум бор бозишон яке ҳамин тақдиршон омад мекунад, як билет мумкин шоҳҷоиза бурд мекунанд, мумкин ҳам 100 долларо ягонша бурд мекунад, и ба фоидаи ҳамоа. Мумкин ба 150 чанд сомон билет харидагиш қариб ки 1000 сомон фоида кунад. Агар шоҳҷоиза бурд кунад, мумкин зиёда аз 20 000 сомон фоида кунад. Ҳамун шахсе ки чӣ мешавад, мехоҳад ки мошина нагира, пули мошина бигира, 25 000 сомон наличи метем шака. Наврӯз Қурбонов: не, нахаридам. Кай 10та монд, ҳамаша ман мехарам. Гап нест ака. Ураш кунем 170 тара, значит бизанем 10таш пазакас мегирем. Тамом. Акай Наврӯз, шумо ай куҷо мешавед? Данғара, агане ҳамшаҳрӣ бидаин ака. Агане ҳамшаҳрӣ бидаин. Ягон ҳам хеш табори акаи Зуршо мешавед шумо ҳама? Ягон ҳамсояшон, шиносшон, ҳамсинф, ҷиянаш. Хулас, бозимон оз камтар сис рафтесай. Аввали рӯз агар як реклама шава, бо мумкин як рекламаи дигара қариб ки поне буд шава, насибира мо багӣ чӣ мекунем? Як ҷоягида поне ҳалш мекунем. Худо да як ҷое, ман майдангара ака. Ман ҳамшаҳри худо. Айданғара ҷамоати Пушинг. Тағоим гутестм ку. Тағои ози меояд акай, на омад хичам. Ина бо биё хич қатӣ гап занем. Акай Наврӯз Қурбонов қатӣ. Ина омад хичам, биё. Гира бигӣ. Чӣ мега Наврӯзи, Наврӯзиҷон? Тағоим фаҳмидия. Ча ки нашинохтам тахта. Дар ҷои мо шӯхӣ мешуда. Наврӯзҷон, зинда бошӣ. Ана ҳозир ма як мекишаму бо и қапас бо гирё мекунам. Ҳаматон дар паноҳи Худо. Худованд ёру мададгортон. Як камтарак як кори дигар инҷа компютера мекунам. Бо Худо хоҳад и қапас эфир даем насиб боша. Ҳаматонда раҳмат барои падашкиҳотон. Зинда бошед.